ҳана салом дӯстони азиз, бародаро, ҳамдиҳаҳо. Хай сабаби ҷамъ шиданмон ҳаматон худтон медонед. Хай рости габи духтарак котибаи навма, ира нав корда гирифтам. Хай ҳоҷати шинос кардан нест. худтон мешиносед, духтари деҳаи хумон аст. ҳана ма маҷлиса кушода гуфта эълон мекунему. Биё ҳами даставол ҳами кора кунем. Зандоро ҳами тараф бесену безано айси бигзаран, касе занадоро айси бигзаран. Фақат безано. Хизмат мевана? Не, масъалаи хизмат нест. Бигзарем. Ана рости гап ҳамаша номнавис кардаги, на? Номнавис карди, на? Ана зандоро ай тарафана. Дода. ту рӯзмон метиҳам маҷлисмона бигзаронем. Исмедави, яке қатори зандоро, яке қатори безано. Чӣ дард дорӣ ту? Муҳтарам раис, шумо гуфтем ки зандоро як тараф бестан, безано як тараф бестан. Ма дар фотиҳаём, ма дар киҷо бестам.